ва зарурӣ мебошад, чунки қафомонӣ дар ин самт боиси эҷоди монеаҳо дар рушди устувори иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар мегардад. Бинобар ин, мақоми қонунгузорро зарур аст, ки ҳамкориро бо мақомоти дахлдор, хусусан бо субъектҳои ҳуқуқӣ, ташаббуси қонунгузорӣ ва мақомоти татбиқкунандаи ҳуқуқ вусъат бахшад. Дар такмили қонунгузорӣ ва баланд бардоштани сифати он саҳми муассисаҳои илмию пажӯҳишӣ низ бояд назаррас бошад. Муассисаҳои зикршуда зарурати қабул ва тағйири санадҳои қонунгузорӣ, омилҳои объективӣ ва субъективӣ, инчунин механизми иҷрои онҳоро ҳамаҷониба омӯхта, бояд ба субъектҳои ҳуқуқи ташаббуси қонунгузорӣ пешниҳодҳои дахлдор манзур намоянд, ки барои таҳияи қонунҳои мукаммал ва амалӣ гардидани онҳо муҳим мебошад. Мақсади асосии қонунгузорӣ таъмини ҳуқуқии ҳадафҳое мебошад, ки дар санадҳои стратегӣ ва барномавии мо муайян гардидаанд. Бинобар ин, меъёри асосии сифати санади қонунгузорӣ мутобиқати он ба ҳадафҳои ҷомеа ва давлат бояд бошад. Вобаста ба ин зарур аст, ки дар баробари нишондиҳандаҳои рушди иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангӣ санадҳои қонунгузорӣ низ мавриди арзёбӣ қарор дода шавад. Аз ин рӯ, Маҷлиси Олӣ ва дигар мақомоти марбута дар доираи салоҳияти худ таҳлили ҳарсолаи вазъи қонунгузориро анҷом дода, мутобиқати низоми қонунгузориро ба вазифаҳое, ки дар назди ҷомеа ва давлат қарор доранд, муайян намоянд ва оид ба мукаммал гардонидани қонунгузорӣ чораҳои судманд андешанд. Ҳозирини гиромӣ, мусаллам аст, ки рушди устувори иқтисодию иҷтимоии мамлакат ва пешрафти босуръати он танҳо дар сурати таъмин будани амнияти миллӣ, суботи сиёсӣ имконпазир мебошад. Барои таъмин намудани ин ҳадаф ҳукумати мамлакат тамоми чораҳоро андешида истодааст. Аз ҷумла ба масъалаҳои омода кардани мутахассисони ба шароити имрӯза ҷавобгӯй барои сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, баланд бардоштани сатҳи касбият ва маҳорату малакаи онҳо, таҳкиму тақвияти заминаҳои моддию техникии ҷузъу томҳои ҳарбӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аҳамияти доимӣ ва аввалиндараҷа дода мешавад. Дар ин раванд таъмин намудани қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ, пешгирӣ ва мубориза бо ҷинояткорӣ, хусусан ҷиноятҳои хавфноки муосир, терроризм ва экстремизм самти афзалиятнок ба шумор меравад. Зеро ин зуҳурот вақтҳои охир ба хатари глобалӣ табдил ёфта, тамоми аҳли башарро ба ташвишу нигаронӣ овардааст. Барои пешгирӣ ва муқовимат бо ин хатарҳо мо бояд фаъолияти худро беш аз пеш густариш диҳем ва ҳамеша бо мардум бошем. Бинобар ин, вакилон бояд бо интихобкунандагони худ доим ҳамкорӣ намоянд, аз мушкилоту масъалаҳои онҳо бохабар бошанд ва дар доираи салоҳиятҳои худ барои ҳалли онҳо кӯмак расонанд. Як коре, ки шумо мекунед бо мардум, ин маълумотҳои дақиқ аз паёми роҳбари давлат ба парлумон. Ман вақте ҳисобот медиҳам, тамоми паҳлӯҳои иқтисодиёти мамлакатро таҳлил карда ба шумо пешниҳод. Паёми роҳбари давлат барномаи болои мизи коритон бошад. Дар робита ба ин хотирнишон менамоям, ки ҳукумати мамлакат тамоми кӯшишу талоши худро барои баланд бардоштани некӯаҳволии мардум, пеш аз ҳама тавассути ноил гардидан ба ҳадафҳои стратегияи миллӣ, расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, ҳифзи амнияти озуқаворӣ ва саноаткунонии босуръати кишвар равона намудааст. Барои амалӣ намудани ҳадафҳои зикршуда мо барномаҳои зиёди иқтисодию иҷтимоиро қабул ва амалӣ гардонида истодаем. Дар ин росто зарур аст, ки барои иҷрои босифату саривақтии стратегияи миллии рушди кишвар барои давраи то соли 2030 тамоми захираву имкониятҳо сафарбар карда шаванд. Аз ҷумла зарур аст, ки рушди иқтисодии кишвар ҳамасола дар сатҳи на кам аз 8% нигоҳ дошта, идоракунии самараноки иқтидорҳои мавҷуда, таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ ва ҷойҳои кории нав, баланд бардоштани рақобатнокии маҳсулоти ватанӣ ва тақвияти иқтидори содиротии мамлакат таъмин карда шавад. Яке аз роҳҳои расидан ба ин ҳадафҳо ҳарчи бештар ҷорӣ намудани техникаю технологияҳои муосир, рақамикунонии иқтисодиёт ва инноватсия мебошад. Маҳз бо ҳамин мақсад солҳои 2025 2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон карда шуданд. Зарур аст, ки дар ин самт тадбирҳои мушаххас андешида, ҳарчи зудтар заминаҳои ҳуқуқӣ, аз ҷумла қонунҳои дахлдор барои гузариш ба иқтисоди рақамӣ таҳия ва қабул карда шаванд. Ҳамчунин ба Маҷлиси намояндагон зарур аст, ки ба рақамикунонии фаъолияти худ ва гардиши электронии ҳуҷҷатҳо диққати ҷиддӣ диҳанд. Дар ин масъала нақши шумо, вакилони муҳтарам, бисёр бисёр муҳим мебошад. Вакилони муҳтарам, яке аз самтҳои муҳими ҳамкории ҳукумат бо Маҷлиси намояндагон таҳия, қабул ва иҷрои буҷети давлатӣ мебошад. Ҳамкориҳои босамар дар ин самт имкон медиҳанд, ки буҷети давлатӣ дуруст таҳия ва иҷро гардад. Дар натиҷа фаъолияти муназзаму мураттаби вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ва дигар сохтору ташкилотҳои аз буҷет маблағгузоришаванда таъмин мегардад, ки ин кафолати муҳими пешрафту тараққоти ҷомеа мебошад. Вакилони Маҷлиси намояндагон ҳангоми таҳия ва қабули қонунҳо, аз ҷумла дар самти дастгирии соҳибкорӣ, хусусан соҳибкории истеҳсолӣ, ҷалби бештари сармоя, иқтисоди рақамӣ ва ҳисоббаробаркуниҳои ғайри нақдӣ, ба масъалаи механизми мукаммали иҷрои қонунҳо, аз ҷумла асосҳои иқтисодӣ, молиявӣ ва фарҳангии амалишавии онҳо аҳамияти аввалин дараҷа диҳанд. Дар амалишавии қонунҳо донистан ва аз худ намудани онҳо муҳим ва зарур мебошад. Баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон масъалаи калидӣ дар ин самт мебошад, зеро шахси дорои донишу фарҳанги ҳуқуқӣ қонунҳоро эҳтиром, риоя ва иҷро менамояд, ки ин боиси таъмин гардидани қонунияту тартибот ва суботу пешрафти ҷомеа мегардад. Вакилони арҷманд, Тоҷикистон дар идомаи ташаббусҳои байналмилалии созандаи худ доир ба пешбурди масъалаҳои обу иқлим соли 2025 дар ҳамкорӣ бо Созмони Милали Муттаҳид конфронси аввалини сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳоро доир менамояд. Зарур аст, ки ташаббусҳо дар самти обу иқлим ва коҳиш додани хавфҳои табиӣ идома дода, ҷиҳати тақвияти ҳамкориҳои байналмилалӣ дар қолаби раванди оби Душанбе тадбирҳои самарабахш андешида шавад. Ин раванд ҳамчунин фаъолияти ҳарчи самарабахши парламентро тақозо менамояд. Таҳкиму тавсеаи ҳамкориҳои байни парламентӣ, густариши ҳамкориҳои дуҷониба ва бисёрҷониба бо кишварҳои дуру наздик ба таҳия ва қабули қонунҳои мукаммалу ҷавобгӯ ба манфиати ҷомеа, тақвияти сиёсати хориҷӣ ва баланд бардоштани нуфузу эътибори байналмилалии кишварамон мусоидат менамояд. Дар баробари ин вакилони мардумӣ бояд ҳамкориро бо дигар шохаҳои ҳокимияти давлатӣ, ҳокимияти иҷроия ва судӣ ниҳодҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ, инчунин интихобкунандагон густариш бахшад. Чунин ҳамкориҳои судманд имкон медиҳад, ки қонунҳои мукаммал ва саривақтӣ қабул карда шаванд. Волоияти қонун ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд таъмин гардад. Мардуми мо ташаббускор дар кор. Ҳазорҳо муассисаҳои таълимӣ имрӯз соҳибкорони мо бунёд карда истодаанд. Дар худи пойтахти кишвар муассисаи таълимӣ барои 5000 хонанда, муассисаҳои томактабӣ, пулу роҳҳо, бисёр корҳоро мо дар якҷоягӣ метавонем. На танҳо такя ба як буҷет. Соли 2026 мардуми Тоҷикистон 35-солагии истиқлоли давлатиро ҷашн мегиранд. Бовар дорам, ки дар раванди омодагӣ ба ин ҷашни бузурги миллӣ шумо вакилони муҳтарам низ фаъолона ширкат намуда, саҳми арзандаи худро дар таҳкими истиқлоли давлатӣ, амнияту суботи сиёсӣ, ваҳдати миллӣ ва раванди созандагию бунёдкории ватани маҳбубамон бигзоред. Бо эътимоди комил иброз менамоям, ки шумо вакилони муҳтарам вазифаи дар конститутсия ва қонунҳо муайяншудаи худро бо ҳисси баланди ватандорӣ ва дарки масъулият ба хотири пешрафти имрӯзу фардои Тоҷикистон, рушди устувору бо суръати иқтисодиву иҷтимоии кишвар, таъмини волояти қонун ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон дар сатҳи баланд ва босамар амалӣ мекунед. Дар ин ҷода ба ҳамаи шумо барори кор ва муваффақият орзу менамоям. Саломат бошед. Саломат бошед. Саломат бошед. Кор кунед, содиқона кор кунед, ба манфиати миллату давлат кор кунед, сидқан ба завқ кор кунед. Бениҳоят ҳаҷми кормон зиёд аст. Бо ҳукумат ҳамкорӣ кунед, ҳукуматҳои маҳаллӣ қатъи кор кунед, ҳамкорӣ кунед, бо ҳавзаи интихоботии худатон, бо мардум кору фаъолият кунед. Шароити зиндагӣ, шароити кор дараҷаи олӣ, ҳисси миллӣ доштан дар кор, сидқан ватани худро дӯст доштан дар кор, ҳисси баланди миллӣ доштан дар кор. Бинед, имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳонӣ чӣ гуна процессҳои вазмин рафта истодааст. Яъне мо бо сабру таҳаммул бошем, муттаҳид бошем, дар вақтҳои душвору вазин якдигарро дастгирӣ кунем. Бениҳоят мактаби бузург аст. Забони русӣ, забони англисиро мисли забони модарӣ ба дараҷаи олӣ аз худ кунем. Меравем, сафарҳои хориҷӣ зиёд меравем, ҳамкориҳои парлумонӣ бо тамоми давлатҳои дунё, 180 давлати дунёда мо робитаҳои дипломатӣ дорем. Вақте ки рафтем, ана ҳамҷо мефаҳмем, ки президент барои чӣ мегӯяд. Забони покиза дошта бош, намунаи ибрат бошед шумо. Муваффақият барори кор. Басо рамзист, ки дар асоси фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон иҷлосии якуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум имрӯз санаи 19 марти соли 2025 даъват гардид. Дар иҷлосии якуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум бевосита асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок намуда ва кулли вакилон дастуру роҳнамоиҳои худро дар самти қабули одилону содиқона қонунҳо ба манфиати халқу миллати Тоҷикистон, инчунин вохӯрии пайваста бо интихобкунандагон, ҳалли муаммои интихобкунандагон ва пеш бурдани рушди иқтисодиёту иҷтимоиёти кишвар ва на кам аз дар сатҳи 8% нигоҳ доштани рушди иқтисодиёти кишвар дастуру ҳидоятҳо доданд. Мо вакилони мардумӣ барои дар амал татбиқ намудани ҳидоятҳои Пешвои Муаззами миллат ва дастуру дархостҳои интихобкунандагон ҳамаҷониба кӯшиш менамоем. Иҷлосияи якуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум дар вазъияти тантанавӣ ва вакилони мардумӣ дар вазъияти тантанавӣ қасами садоқат ба халқи Тоҷикистон ёд карданд ва ҳама иброз доштанд, ки содиқона ба манфиати халқу миллати Тоҷикистон хизмат мекунанд. Аз иҷлосия воқеан таассуротҳои хеле гуворо дорем, зеро ҳидоятҳои Пешвои Муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мо як дастуре гардид, ки дар оянда барои таҳкими давлатдории миллӣ, барои рушди иқтисодиву иҷтимоии давлат хизмат кунем ва бо мардум бошем ва зери шиори барои пешрафт ва саодати халқи Тоҷикистон камари ҳиммат бандем ва дар амалисозии барномаҳои пеш аз интихоботие, ки таҳия намуда будем, боз ҳам саҳмгузор бошем ва бо мардуми хеш бошем. Ҷаласаи якуме, ки имрӯз дар бинои бо ҳашамати парлумони кишвар бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир гардид, бисёр хотирмон ва таърихӣ буд. Албатта, дар ҳайати парлумони кишвар имрӯз тибқи овоздиҳӣ ва райпурсӣ, ки аксарият ҷавоно, яъне ғолиб омаданд ва аз ҷониби Пешвои миллат ба хушӣ пазируфта ва барои фаъолияти минбаъда дастуру ҳидоятҳои мушаххас, махсусан дар вазифаҳое, ки ба зиммаи ҳар як нафар гузошта шуд, бо як завқ, бо як шавқ, яъне иҷрои он дар мадди аввал гузошта шуд ва ин ҳайати нави парлумон дар оянда ҷиҳати боз ҳам ба ҳадафҳои олӣ расидани мамлакати азиз, ҷиҳати волояти қонун ва ҷиҳати таҳия ва қабули қонунҳо, яъне содиқона ва поквиҷдонона ширкат меварзанд. Имрӯз ҷаласаи якуми даъвати ҳафтуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор гардид ва 63 нафар вакиле, ки дар интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми манотиқи кишвар иштирок карданд, имрӯз ба ҳайси вакил савганд ёд карданд ва парлумони кишвар даъвати ҳафтум ба кори худ оғоз кард. Ва албатта, ҷавҳари асосии имрӯза суханронии ҷаноби олӣ, Пешвои миллат, оид ба рисолати вакилӣ, поквиҷдонона ва содиқона кор намудани вакилон ва дар роҳи таҳкими ваҳдати миллӣ, суботи сиёсӣ ва ҳамзамон ба таҳия расидани санадҳои меъёри ҳуқуқии наве, ки ба даврони имрӯза мутобиқ бошанд. Воқеан, имрӯз барои мо, вакилони даъвати ҳафтуми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи саид, рӯзи фархунда ва хеле хотирмон аст, зеро дар ҷаласаи аввали ин даъват Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок намуданд ва кулли вакилонро ба ин муносибат табрик намуда, дар зимн ба мо як қатор вазифагузориҳо намуданд, ки воқеан пеш аз ҳама дар меҳвари суханронии Пешвои Муаззами миллат ин беҳбуд гардонидани сатҳи зиндагии мардум буд ва саодати мардум буд. Ва инчунин моро тақозо намуданд, ки дар таҳия ва қабули қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон софдилонона, поквиҷдонона ва содиқонона фаъолият намоем. Тамоми вакилони Маҷлиси намояндагон суханҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои Муаззами миллатро ҳамчун як рӯзнома ва як сармашқи кори худ қарор менамоянд, чунки ҳар яки онҳо намояндаи халқи Тоҷикистон дар ин маҷлис мебошанд. Ва инчунин тақозо намуданд, ки бо баробари вакили Маҷлиси намояндагон будан аз мушкилиҳои мардум огоҳ бошанд ва ба мушкилиҳои мардум расидагӣ намоянд. Ифтихор аз он мекунам, ки воқеан имрӯз занону модарони тоҷик дар мақоми Олии Қонунгузор фаъолият мекунанд ва албатта ин масъулияти моро дучанд мекунад ва ҳангоми таҳияи қонунҳо ҳуқуқу манфиатҳои инсон ва шаҳрвандро ба инобат гирифта, дар таҳкими ваҳдати миллӣ ва истиқлолияти давлатӣ кӯшиш ба харҷ медиҳем. Эътирофи ҷашни аҷдодӣ Наврӯзи Хуҷаста аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ шаҳодати бебаҳси эътирофи таъриху тамаддуни пурғановат, фарҳанг, расму оин ва анъанаҳои ибратомӯзи гузаштагон буда, таҷлили пуршукӯҳи он дар саросари ҷаҳон нишони эҳтиром ба суннатҳои деринаи мардуми ориётабор аст. Наврӯз чун соли нави миллӣ аз омад-омади соли нав мужда оварда, дорои унсурҳои хос мебошад ва он ифодакунандаи бедоршавии табиат, покии рӯҳу равон, истиқболи рӯзи наву кору пайкори наку аст. Зафар Қаюмзода, ҳамкори мо, ин мавзӯъро пайгирӣ намудааст. Наврӯз чун рамзи бедории табиат ва иртиботи тамаддунҳо дорои расму оинҳои зиёде буда, то ба имрӯз дар миёни мардум роиҷ аст. Наврӯз пайвандагари наслҳо, мунодии сулҳу осоиш ва дӯстиву рафоқат миёни халқҳои ҷаҳон буда, дар арафаи ҷашнгирии он мардуми шарифи Тоҷикистон бо дилгармӣ ва меҳру садоқати беканор якдигарро ба ин рӯзи муборак шодбош мегӯянд. Дар ин ҷашн аз дил берун кардани кинаҳо ва бахшидани якдигар, ҳар гуна хӯришҳои баҳорӣ омода кардан ва ба оилаҳои камбизоату мустамандон дароз намудан яке аз оинҳои хоси Наврӯз ба шумор меравад. Чун Наврӯзи оламафрӯз ва хуҷастапай ҳеҷ як иде ва ҳеҷ як бузургие дар масири таърихи гузаштагони мо бо ин шукӯҳ ва бо ин шаҳомат, бо ин бузургӣ, бо ин халоқият ва бо ҳамин азамат аз худ дарак надодааст. Бузургӣ ва азамати Наврӯзи оламафрӯз дар баробари дигар суннатҳо ва оину ҳикматҳои мондагораш пеш аз ҳама аз он бузург аст, ки ин ҷашни бостониву достонӣ чун намои ваҳдати миллӣ, чун пайвандагари аслиҳову наслиҳо, чун пайвандагари инсоният бо ирфоният, рӯҳоният ва пайвандагари замин бо коинот аст, ки ин бузургӣ ва ин шаҳомат аз ваҳдати ҳамбастагии башариятро Наврӯзи оламафрӯз дар фалсафаи худ таҷассум мекунад. Боиси таъкин, ғурур ва ифтихору камолоти милливу меҳаниву инсондӯстиву некманишии мо мардуми тоҷик чун қавми асил, чун миллати озодагон, чун меросдорони аслӣ ва асили Наврӯзи кӯҳанбунёд ва тамаддунсоз аз он иборат аст, ки Наврӯзи мо ҷаҳонӣ шуд, Наврӯзи мо оламгир шуд, Наврӯзи мо таърихсозу таърихофарину кӯҳанбунёд буду бо шаклҳои олитарини инсонсозиву инсондӯстиву инсонсолорӣ аз худ дарак дод. Аз соли 2010 Наврӯзи Хуҷастапай бо пешниҳоди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва пуштибонии як қатор кишварҳои ҷаҳон аз ҷониби Маҷмааи Умумии Созмони Милали Муттаҳид Наврӯз чун ҷашни байналмилалӣ эътироф гардид, ки имрӯз дар саросари ҷаҳон бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад. Ба сифати ҷашни ҷаҳонӣ пазируфта шудани Наврӯзи Хуҷастаро метавон чун яке аз дастовардҳои муҳими даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон маънӣ дод кард. Наврӯз чун нишонаи пайванди азалии инсон бо табиат ҳангоми эътидоли рӯзу шаб ва иваз шудани сол фаро мерасад ва бо қудуми он давраи ҷадиди ҳаёти махлуқот оғоз мешавад. Ин давраест, ки замин ба меҳвари хуршед баромада, рӯзу шаб баробар мешавад ва кулли инсону мавҷудотро рӯҳу равони тоза бахшида, ба ояндаи нек, рӯзгори обод ва пешрафту созандагӣ ҳидоят менамояд. Фалсафаи аслии Наврӯз ин на танҳо хурсандӣ аст, балки як ҳикмате ҳаст, ки ҳикмати он диалектика аст, яъне тағйиру таҳаввули инсоният пеш аз ҳама дар зоҳир, дар ботин, дар илм, дар маърифат, дар ҷомеа, дар дарк, дар шуҳур Ва дар маънавияту ахлоқу инсоният аст. Наврӯз чун рамзи устувори тамаддунҳо ҳамеша муҳофизатгари миллат, забон, расму оин ва фарҳангу таърих мебошад. Боиси ифтихор аст, ки дар даврони соҳибистиқлолии ватан Наврӯз дар тобиши тоза эҳё ва чун арзиши гаронмояи башарият соҳибмақом гардид. Наврӯзро дар тӯли асрҳои зиёд миллатҳои гуногун бо самимият ва меҳру муҳаббати хоса ҷашн мегиранд, ки ин аз арзиши умумибашарӣ ва асолати тамаддунсозии он башорат медиҳад. Наврӯз чун як омили таҳкими ҳуввияти миллӣ ва пайвандагари халқу қавмҳои гуногуни ҷаҳон ба шумор меравад. Аз ин ҷост, ки мардуми шарафманди кишвар бо такя ба хиради азалӣ, асолати созандагӣ ва ҳуввияти бунёдкорона баҳри шукуфоии ватани азизамон сӯи ояндаи нек қадамҳои устувор мегузорад. Бо мақсади тарғиби арзишҳои умумибашарии ҷашни байналмилалии Наврӯз, рушду тавсеаи соҳаи сайёҳӣ, муаррифии имкониятҳои сайёҳии кишвар, истифодаи оқилонаи захираҳои табиию рекреатсионӣ ва мероси таърихию фарҳангии мамлакат бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар пойтахти мамлакат форуми чоруми байналмилалии Наврӯзи Душанбе, меҳвари робитаҳои фарҳангию сайёҳӣ баргузор гардид. Гузориши Мансури Ҷалол дар ин хусус. Ба таври густурда ба намоиш гузоштани армуғонҳои идона, сӯзаниву кашидадӯзӣ, нақшу нигори миллӣ, аксу мусаввараҳои ҷолиб, имкониятҳои сайёҳӣ дар форуми чоруми байналмилалии Наврӯзи Душанбе, меҳвари робитаҳои фарҳангию сайёҳӣ диққати меҳмонону ҷаҳонгардонро бештар маҳсули дасти моҳитобон ҷалб кард. Тоқию ҷуздонҳои гуногун, нақшу нигор, ки аз атласу адрас ва чакан омода гардидааст, зебову диданӣ ва серхаридор аст. Ҳамасола ин касбро ба 100 нафар ҷавондухтарон меомӯзонад. Зиндагии худро пеш мебарем ва метавонем, ки ҳунарҳои худро ба дигарон, ба духтарон, занон нишон диҳем. Дар ин ҷо боз чанд меҳмононе ёфт мешаванд, ки ҳунарҳои мо ба онҳо маъқул мешаваду ба мо фармоиш медиҳанд. Ҳунарҳои миллии худаморо ба ин восита мо метавонем, ки муаррифӣ кунем. Дар форум зикр шуд, ки ҳамасола дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, бахусус пойтахти он шаҳри Душанбе, бо иқдоми созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷашни байналмилалии Наврӯз дар сатҳи баланд ва бошукӯҳ таҷлил карда шуда, дар доираи он чорабиноҳои мухталифи фарҳангию фароғатӣ, илмию амалӣ ва оммавию варзишӣ бо шаҳомати хоса баргузор мегарданд. Иштирокдорон дар мавзӯъҳои вобаста ба Наврӯз маърузаҳо намуданд. Таъкид гардид, ки бо шарофати истиқлолу озодӣ ва азму талошҳои пайгиронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни байналмилалии Наврӯз дар қатори дигар ҷашнҳои миллӣ мазмуну моҳияти нав пайдо карда, ба беҳтарин оинҳои умумибашарӣ табдил ёфтааст. Пайки ваҳдату ҳамгироӣ, ҳамдиливу ҳамнавоӣ ҳар халқу ҳар миллат аст. Ба ҳамин хотир ҷаҳонӣ гаштани Наврӯзи оламафрӯз низ барои мо, мардуми сарбаланди Тоҷикистон, яке аз дастовардҳои беназир, ки ба шарофати Пешвои муаззами миллат мақоми ҷаҳониро касб намуд. Ва мо, занону бонувони миллати соҳибхиради тоҷик, кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки тамоми расму оин, суннат, анъана ва усули ҷашнгирии Наврӯзи оламафрӯзро бо тамоми хусусиятҳои ба худ хоси наврӯзӣ сазовор истиқбол намоем. Яке аз ҳадафҳои асосии Тоҷикистон таъмини рушди устувори соҳаи сайёҳии мамлакат ба ҳисоб меравад. Барои ноил шудан ба ин ҳадафи олӣ ташаккул ва муаррифии тамғаи миллии сайёҳӣ, маркетинг ва пешбурди маҳсулоти соҳаи сайёҳӣ, ҳифз, инкишоф ва истифодаи оқилонаи захираҳои табиӣ, мероси таърихию фарҳангӣ муҳим арзёбӣ мегардад. Фестивали ҷаҳонии ҷавонон таҳти унвони Наврӯзи ҷавонон, ки бори нахуст бо иштироки ҷавонон аз 26 давлати ҷаҳон ва намояндагони Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай ва Созмони ҳамкории Исломӣ дар мамлакат ҷараён дорад, нишони таваҷҷӯҳу дастгирӣ ва сиёсати ҷавонпарваронаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба ин қишри фаъолу созанда мебошад. Аз рафти фестивали мазкур ҳамкорамон Маъруф Назарзода гузориш медиҳад. Фестивали ҷаҳонии ҷавонон таҳти унвони Наврӯзи ҷавонон, ки дар он 100 нафар ҷавонони фаъолу ташаббускор аз 26 давлати ҷаҳон ва се созмони бонуфузи байналмилалӣ, Созмони Милали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай ва Созмони ҳамкории Исломӣ иштирок доранд, аз 16 март оғоз шуда, то 21 марти соли равон идома меёбад. Ҷавонон баъди маросими ифтитоҳ дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон ва иштирок дар семинари наврӯзӣ, ки таҳти унвони «Наврӯз ҳамчун рамзи навсозӣ ва ҳамоҳангӣ бо табиат» баргузор гардид, ба шаҳру навоҳии вилояти Суғд сафар карданд. Нахуст дар ноҳияи Айнӣ иштирокчиёнро бо расму оин ва меҳмоннавозии хоси тоҷикона истиқбол гирифта, бо оинҳои неки наврӯзӣ шинос намуданд. Сипас корвони ҷавонон ба шаҳри Панҷакент ташриф оварда, дар мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ ширкат варзиданд ва ба рушду инкишофи варзиш дар Тоҷикистон ва маҳорати варзишгарони тоҷик баҳои баланд доданд. Ҳамин тавр, иштирокчиён ба шаҳрҳои Истаравшану Хуҷанд сафар карда, бо мавзеъҳои таърихӣ ва суннатҳои хоси наврӯзӣ дар Тоҷикистони соҳибистиқлол ошноӣ пайдо карданд ва аз меҳмоннавозии хоси тоҷикона, табиати нотакрору афсонавии Тоҷикистон, тантанаҳои ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ва сатҳи баргузории фестивали ҷаҳонии ҷавонон изҳори қаноатмандӣ намуданд. Республика Беларусь. Ҳайати мо дар форуми ҷаҳонии ҷавонон, ки мизбонии онро Тоҷикистони ободу зебо ба ӯҳда дорад, Ҷумҳурии Беларусро намояндагӣ мекунад. Ин қадар мардуми зиндадилу меҳмоннавоз доштааст Тоҷикистон. Мо вақте аз Душанбеи нотакрор ба вилояти Суғд сафар кардем, ростӣ, дар як роҳ ва дар як вақт ман ду фасли солро дар кишвари шумо мушоҳида кардам. Мо аввал кӯҳҳои барфпӯш ва сардии зимистонро дидем ва баъди чанд километри дигар ҳаракат кардан, табиати гулпӯш, яъне баҳорро мушоҳида намудем. Ман аз Нигерия омадам. Дар бораи Тоҷикистон ҳамчун як кишвари зебо ва дорои обҳои мусаффо хонда будам, аммо вақте ин ҷо омадам, ин ҳамаро бо чашми худ дидам ва ин кишварро хеле дӯст доштам. Мо аслан дар бораи кишвари ташаббускор будани Тоҷикистон хуб огаҳӣ дорем ва роҳбари давлати Тоҷикистонро ҳамчун роҳбари оянданигар ва ташаббускори сатҳи ҷаҳонӣ Тоҷикистон хеле بزرگه و 93 درصدش هم از کوه عبارت است. به تاجیکستان اومدم، هر کس ما رو دعوت میکنه به خونش، میگن که بیاین شما رو دعوت میکنیم، مهمان پذیری کنیم. این خیلی Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд форуми ҷавонони Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон таҳти унвони «Ҳамкорӣ ба хотири рушди устувор» доир гардид, ки дар он иштирокчиён имкониятҳои кишварҳои худро дар самтҳои гуногун, аз ҷумла ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ муаррифӣ намуданд. Ҳамчунин дар доираи форум шаш ҷаласа дар мавзӯъҳои ҳамкории ҷавонон, калиди рушди устувор, роҳҳои рушди соҳибкории ҷавонон дар Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон, ҳамбастагии иҷтимоӣ ва устуворӣ дар роҳи ҳалли мушкилиҳо, мушкилоти экологии минтақа аз нигоҳи ҷавонон, муаррифии ташаббусҳои муштараки таҳияшуда ва харитаи роҳи ҳамкорӣ баргузор шуд, ки намояндагони кишварҳо доир ба ин масъалаҳои мубрами рӯз миёни ҳам табодули афкор намуданд. Баргузории чунин ҳамоишҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар самти татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон заминаи устувор ҷиҳати густариши равобит ва таҳкими сулҳу дӯстӣ миёни ҷавонони ҷаҳон арзёбӣ мегардад. پروانه معین‌الدینی هستم. از کرمان اومدیم به کشور زیبای تاجیکستان. خیلی مهمان نواز بودن، خیلی استقبال گرمی از ما شد. من که دفعه اولم بود به فستیوال نوروزی جوانان شرکت کردم، خیلی برنامه ریزی های مدون و خیلی خوبی برگزار شد. واقعا عالی بود. من Рутендо Чигаба аз Зимбабве ба Тоҷикистон омадам ва дар форуми ҷаҳонии ҷавонон бо номи Наврӯзи ҷавонон иштирок дорам. Хурсандии маро аз ин гуна кишвари зебо ҳадду канор нест. Ин форум ба мо имконият медиҳад, аз имкониятҳои кишварҳои ҳамдигар бохабар шавем ва дӯстию рафоқатро таҳким бубахшем. Ба Тоҷикистони зебою пешрафта барои ташкили чунин як чорабинии муҳими сатҳи ҷаҳонӣ ташаккур мегӯем. Номи ман Шоҳрух аст. Ман аз Ӯзбекистон омадам. Табиати Тоҷикистон, ҳавои Тоҷикистон хеле тоза аст. Масалан, Душанбе як шаҳри зебои сердарахт аст. Фестивал ҳам тадбирҳо, ҳам гӯштингирӣ, ҳам дигар шаҳрҳо, ҳам меҳмоннавозиатон ба мо бисёр маъқул омад. Поянда бод дӯстии ҷавонони ҷаҳон ва ҳам Тоҷикистон ба пеш. Фестивали ҷаҳонии ҷавонон таҳти унвони Наврӯзи ҷавонон ҳамоиши муҳими байналмилалӣ дар шакл гирифтани авзои сиёсии ҷаҳон ба шумор меравад, ки ҳадафи он муттаҳид намудани ҷавонони кишварҳои гуногун дар рӯҳияи дӯстӣ, мубодилаи фарҳангӣ ва рушди устувор аст. Ин фестивал, ки аз анъанаҳои хоси Наврӯз таркиб ёфта, мароми асосияш инсондӯстӣ ва сулҳофарӣ аст, рамзи муттаҳидӣ, ягонагӣ ва сулҳи байни миллатҳо мебошад. Дар ҷаҳони муосир, ки дар асоси принсипҳои эҳтироми ҳамдигарӣ, таҳаммулпазирӣ ва ҳамгироӣ асос ёфтааст, нақши ҷавонон дар тамоми арсаҳо то рафт муҳимтар мегардад. Ҳамин аст, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон сиёсати давлатии ҷавонон самти афзалиятноки сиёсати ҳукумати мамлакат ба шумор рафта, ин қишри фаъолу созанда пайваста аз ҷониби Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди пуштибонӣ ва дастгирӣ қарор мегиранд. Баргузории фестивали ҷаҳонии ҷавонон таҳти унвони Наврӯзи ҷавонон бо иштироки намояндагони 26 давлати ҷаҳон ва се созмони мӯътабари байналмилалӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои 16-21 марти соли равон гувоҳи дастгирӣ ёфтани ташаббусҳои созандаи на танҳо ҷавонони Тоҷикистон, балки ҷавонони кишварҳои олам аст. Маъруф Назарзода, Аминҷон Хоҷазода барои барномаи иттилоотии Ахбор аз шаҳри Хуҷанд. Наврӯз аз қадимтарин ҷашнҳои миллати тамаддунофару фарҳангсолори тоҷик ба шумор меравад. Бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва иқдомоти наҷиби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ин ҷашни бузурги аҷдодӣ Наврӯзи оламафрӯз аз нав эҳё шуда, бо риояи урфу одат ва анъанаҳои некаш на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар сатҳи ҷаҳонӣ таҷлил карда мешавад. Сокинони мамлакат баҳори файзбору накатафзои анъанаҳои ҷашни Наврӯзро бо эҳсоси баланди хештаншиносӣ ва ифтихори миллӣ амалӣ намуда истодаанд. Аз тантанаҳои ҷашни байналмилалии Наврӯз дар вазорату кумита, ташкилоту муассиса ва шаҳру ноҳияҳои мамлакат хабарнигорони мо гузориш медиҳанд. 19 март дар Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз барномаи пуршукӯҳи фарҳангӣ фароғатӣ баргузор гардид, ки дар он намояндагони дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулин ва кормандони зерсохторҳои вазорат, адибону шоирон ва аҳли фарҳангу санъат иштирок намуданд. Қабл аз оғози намоиши ҷашнӣ иштирокчиён бо намоишгоҳи расму оинҳои мардумӣ, дастранҷи деҳқонон, косибону оҳангарон ва таомҳои миллии хоси наврӯзӣ шинос шуда, ба маҳсули эҷоди ҳунармандону тароҳон, кадбонувони моҳир ва тарзи оростани дастархони идона баҳои баланд доданд. Зимни чорабинии ҷашнӣ таъкид гардид, ки маҳз бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва иқдомҳои таърихии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мо муяссар гардид, ки Наврӯзи оламафрӯз, ин ҷашни муқаддас ва файзбори ориёиро, ки таърихи беш аз 6000 сола дораду давоми ҳазорсолаҳо ҳаёти маънавии миллати тоҷикро ғанӣ мегардонад, аз нав эҳё ва ба ҷаҳониён муаррифӣ намоем. Дар ҷараёни чорабинӣ таъкид гардид, ки имрӯз бо ифтихор ва шодмонӣ метавон гуфт, ки Наврӯз чун пештара ҷойгоҳи худро соҳиб гардида, дар саросари ҷаҳон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. Эҳёи расму оинҳои накӯи Наврӯз ва тарғибу ташвиқи шоистаи он дар ҷумҳурӣ ва берун аз он собит менамояд, ки Тоҷикистон ватани Наврӯз ва ворису посдори ин суннати пурифтихори бостонӣ аст. Чорабинии ҷашнӣ бо суруду таронаҳои таҷассумкунандаи суннатҳои наврӯзӣ анҷом ёфта, як қатор кормандони фаъол бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. Дар Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз бо иштироки масъулин ва кормандони вазорат чорабинии идона баргузор гардид. Зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид, ки ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ яке аз маросимҳои суннатии мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта, бо сифатҳои башардӯстонааш аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун дастоварди беназири фарҳанги умумиинсонӣ пазируфта шудааст. Бо таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ, ки Наврӯз дар қатори Меҳргон, Тиргон, Сада аз бостонтарин ҷашнҳои ниёгони бароманди маърифатоини мост, муҳимтар аз ҳама ин фархунда ҷашн мубаллиғу ифодагари дӯстию рафоқат, сулҳу ваҳдат, ростию покизагӣ ва бахту саодат буда, инсонҳоро ба накӯкорӣ даъват менамояд. Дар идома гуфта шуд, ки истиқлоли давлатӣ барои эҳёи комил ва тантанаи фарогири ин ҷашни хуҷаста шароити созгор ва имконияти васеъ фароҳам овард. Муҳимтар аз ҳама, Наврӯз ба як рукни истиқлоли давлатӣ ва ба далели барҷастаи дорои фарҳанги воло будани тоҷикон табдил ёфт. Барои ба таври шоиста арҷгузорӣ кардан ба Наврӯзи ҷаҳониро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун эҳёгару посдори арзишҳои миллӣ хидмати бузургу мондагор кардаанд. Пешвои муаззами миллат Наврӯзро шиносномаи миллат номиданд. Афзуданд, ҷашни Наврӯз барои миллати фарҳангдӯсту тамаддунсоз ва хуршедпарвари мо дар ҳама давру замон муқаддас буд. Сипас бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз ба як қатор кормандони вазорат барои хизмати бисёрсолаи беноқсон дар соҳаи маориф, саҳми арзанда дар тарбияи насли наврас, тайёр намудани кадрҳои баландихтисосу иштироки фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятӣ ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. Дар идомаи чорабинии идона баҳри болидахотирии ҳозирин аз ҷониби дастаи ҳунарии муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва ҳунармандони хушталиқаи мамлакат барномаи ҷолиби консертӣ намоиш дода шуд. Ин ҳама маҳсули дастони пурҳунари сокинони ноҳияи Шоҳмансур аст, ки ба ифтихори истиқболи шоиста аз Наврӯзи оламафрӯз ба маърази тамошо гузошта шуданд. Дар ин лаҳзаҳои пур аз фараҳу шодмонӣ намояндагони ҳукумати шаҳри Душанбе ва фаъолону меҳмонон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои наврӯзӣ, аз ҷумла далда, суманак, оши буридаву тӯпа, ширбиринҷ, маҳсулоти нонӣ ва дигар шаклҳои дастранҷи ҳунармандон дидан карданд. Дар фазои амну субот таҷлил намудани ҷашни байналмилалии Наврӯз натиҷаи талошу тадбирҳои ҳамешагии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд. Мақоми байналмилалӣ гирифтани ин ҷашн боиси ифтихору сарфарозии тоҷикони рӯи олам мебошад. Пӯшидани либосҳои чакан ва атласу адрас аз ҷониби гулдухтарон, рақсу шодӣ, қироати шеъру таронаҳои дилошуб дар ситоиши баҳору Наврӯз майдони намоишгоҳро шукӯҳу шаҳомати дигар бахшида, дар қалбу рӯҳи ҳар нафар осори шодию беғамиро афзун менамуд. Боздид аз ҳафтсину ҳафтшин, дигар намуди таомҳои миллӣ, гулдӯзӣ, нақшу нигор, масноти заргарӣ ва олоту анҷоми аз чӯбу оҳан сохта шуда, ки аз сукунати аҳли ҳунар дар ноҳияи Шоҳмансур гувоҳӣ медиҳад, таваҷҷӯҳи ҳар нафарро ба худ ҷалб менамуд. Ташкилу роҳандозии машқу бозиҳои варзишӣ марбут ба мавсими баҳору Наврӯз чорабинии ҷашниро шукӯҳу шаҳомати хоса бахшида, майлу рағбати беандозаи наврасону ҷавонони ноҳия ба намудҳои гуногуни варзишро собит менамуд. Ин ҳунари дасти худ ман. Вақте ки ман қатъи ҳамин бубим, ки кӯдаким ҳамин чиза ки дида будам, медохтам, завқи то ҳозира ҳаста. Ҳозир ман ҳамин ҳунар бисёр хурсандам, ки бисёр ҷавондухтаро омадан, ёд гирифтан, хурсанд. Бо ҳозир кӯдакҳои мисол садиқ даҳанд ку уво боз завқшон ҳавасшон зиёдтар аст. Уворани қариб бигем набераи худам ҳаста, қариб уворам ёд додам. Дар сатҳи баланд ва бо риояи расму оинҳои миллати соҳибтамаддуни тоҷик истиқбол намудани Наврӯзи хуҷастапай дар ноҳияи Шоҳмансур боиси фараҳмандии пирӯбарно гардид, ки осори шодию хушҳолӣ аз чеҳраи ҳар нафар хонда мешуд. Дар идома аз ҷониби аҳли фарҳанг барномаи рангини консертӣ доир карда шуд. Дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо шаҳомати хос ва риояи оинҳои наврӯзӣ таҷлил гардид. Пеш аз оғози чорабинии ҷашнӣ ба муносибати Наврӯзи байналмилалӣ конфронси илмии амалӣ таҳти унвони Наврӯзи ҷаҳонафрӯз доир шуд. Таъкид гардид, ки ҳамасола дар айёми баҳори нозанин таҷлил намудани иди байналмилалии Наврӯз шукӯҳ шаҳомати хоса дошта, мардумро ба дӯстӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои ниёгон, меҳнату заҳмати асил ҳидоят менамояд. Сокинони Тоҷикистон бо оростани дастархони идона, ки яке аз суннатҳои муҳими наврӯзӣ мебошад, ин ҷашнро истиқбол мегиранд. Гуфта шуд, ки таҷлили бошукӯҳи ҷашни Наврӯз ва мақоми байналмилалӣ касб намудани он дар баробари эҳёи арзишҳои дигари моддиву маънавии тоҷикон аз ибтикороти наҷиб ва сиёсати фарҳангии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда, барои муаррифии шоистаи давлату миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ заминаи мусоид фароҳам овардааст. Наврӯз рукни муҳими худшиносии миллӣ, василаи пайванди наслҳо, робитаи гузаштаи имрӯз, эҳёи анъанаҳои зебоипарастӣ, инсондӯстӣ, дурсохтани кинаҳо ва ҳамдигарбахшӣ, рамзи дӯст доштан ва расидан ба қадри зиндагии хушу хуррам мебошад. Тоҷикон чун мардуми ориёӣ дар масири таърихи зиёда аз 6000-солаи худ Наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегирифтанд, ки он далели кӯҳанбунёд будани мардуми тамаддунофар ва фарҳангсолор будани тоҷикон, омили пояндагии миллат дар шароити равандҳои ҷаҳонишавӣ мебошад. Меҳвари ҷашни Наврӯзро эҳтиром ба мардум, шинохти вақт, бузургдошти табиат ва арзгузорӣ ба неъматҳои моддӣ ташкил медиҳад. Маҳз дарки ҳақиқати онҳо ба худогоҳии маънавӣ ва худшиносии миллӣ, инчунин тавсияи фарҳанги ахлоқии ҷомеа бевосита мусоидат менамояд. Дар идома олимону муҳаққиқон доир ба таърихи пайдоиши ҷашни байналмилалии Наврӯз ва моҳияту арзишҳои суннатии миллати кӯҳанбунёди тоҷик баҳри ҳифзи анъана ва ҷашну маросими бостонии ниёгон маъруза намуданд. Сипас дар саҳни бинои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон аз ҷониби олимону кормандони муассисаҳои илмӣ хони наврӯзӣ ҳафт син, ҳафт шин ва ҳафт мим, гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ва хӯришҳои баҳорӣ муаррифӣ гардид. Масъулони академия ба хони наврӯзӣ ва маҳорати эҷодию ҳунарии олимону муҳаққиқон баҳои баланд доданд. Таъкид гардид, ки Наврӯз покиву покизакорӣ ва осудагиву накӯкориро дар ҳама давру замон талқин намуда, мардумро ба созандагиву бунёдкориҳо даъват мекунад. Ҳамин аст, ки ин ҷашни бузург бо шарофати озодиву соҳибистиқлолии ватани муқаддас Тоҷикистон на танҳо мақоми расмиро соҳиб гардид, балки бо талошҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси ҷашни эҳёи табиату зебоӣ мақоми байналмилалиро касб карду чун омили ҳамгироӣ дар замони ҷаҳонишавӣ пазируфта шуд. Имрӯз бо сиёсати сулҳҷӯёнаи Пешвои миллат кулли башарият маҳаки асосии Наврӯзро, ки инсонмеҳварӣ, ободкорӣ ва таҳкими дӯстиву ҳамдилист, умқан дарк намуда, онро ҷузъе аз фарҳанги хеш пиндоштанд ва ҳамасола бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегиранд. Дар чорабинии ҷашнӣ ҳунармандон бо оҳангу сурудҳои дилнишину баҳорӣ хотири ҳозиринро шод намуда, фазои наврӯзиро муҳайё сохтанд. Дар фарҷом ғолибони мусобиқаи варзиши шоҳмот бо ҷом ва тӯҳфаҳои хотирмон қадрдонӣ шуданд. Дар Осорхонаи миллии Тоҷикистон конфронси ҷумҳуриявӣ таҳти унвони «Наврӯз омили ваҳдатсоз ва пайвангари аслҳо ва наслҳо» баргузор гардид. Пеш аз оғози ҳамоиш намоиши дастовардҳо таҳти унвони «Аз Наврӯз то Наврӯз» ба иштирокдорон муаррифӣ гардид. Дар ҳамоиш намояндагони Кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, Осорхонаи миллии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иштирок намуданд. Дар чорабинӣ маърузаҳо дар мавзӯи бозтоби вожаи Наврӯз дар забони шеъри тоҷикӣ, инъикоси Наврӯз дар ёдгориҳои Осорхонаи миллии Тоҷикистон, Наврӯз ҷашни миллӣ ва мардумии Тоҷикистон ва иқдомҳои Тоҷикистон дар ҷаҳонишавии Наврӯз ва нақши он дар гуфтугӯи тамаддунҳо пешниҳод гардид. Гуфта шуд, ки Наврӯз пайвангари насли имрӯз бо расму оин, арзишҳои миллӣ, меҳру садоқат ва анъаноти ниёгони мо маҳсуб мешавад. Имрӯз барои мо тоҷикон ва кулли кишварҳои ҳавзаи тамаддуни Наврӯз боиси ифтихор аст, ки ҷашни кӯҳану бостонӣ ва ҷашни зебои табиат аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун ҷашни байналмилалӣ эълон гардид. Таъкид гардид, ки ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ бо сифатҳои башардӯстонааш аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ чун дастоварди камназири фарҳангии умумиинсонӣ пазируфта шудааст ва бо хусусиятҳои писандидааш, ки некиву накӯкорӣ, хурамиву хушҳолӣ, шодмониву нишод ва саодату пирӯзиро талқин мекунад, шӯҳрати олам гардидааст. Дар сардораи бойгонӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо оростани хони идона ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ Наврӯзи байналмилалиро бо шукӯҳу шаҳомат таҷлил намуданд. Баромадкунандагон зимни суханронӣ изҳор доштанд, ки Наврӯз ҳамчун бузургтарин оини мардумӣ аз оғози пайдоиш то имрӯз, ки таърихи пеш аз 6000 сола дорад, ҳамчун рамзи сол, яъне айёми баробаршавии шабу рӯз, эҳёи табиат ва оғози мавсими киштукор ҷашн гирифта мешавад. Соли 2010 Созмони Милали Муттаҳид бо ташаббуси Тоҷикистон ва дастгирии даҳҳо кишвари олам, аз ҷумла мамолики ҳавзаи тамаддуни Наврӯз, бо қабули қатънома доир ба Рӯзи ҷаҳонии Наврӯз аҳамияти умумибашарии ин оини бостониро ҳамчун падидаи хиради созанда, таҷассумгари фалсафаи таҳаммулгароӣ, сулҳу ваҳдат, ҳамзистии осоиш ба аҳли башар муаррифӣ ва эълон намуд. Иштирокчиён хони идонаро, ки аз ҳафт сину ҳафт шин ва дигар намунаи хӯрокҳои миллӣ иборат буд, дидан намуданд. Гуфта шуд, ки маълумотҳои таърихӣ баёнгари он аст, ки ниёгони мо ҳанӯз аз замонҳои бисёр қадим рӯзи аввали солшумории шамсиро рӯзи нахустини баҳор, бедоршавии табиат, олами наботот, оғози киштукор ва такмилу танзими олам медонистанд. Наврӯз ба унвони ҷашни шодиву нишот ва пирӯзии равшанӣ бар зулмот зикр шуда, барои таҷлили он барномаҳои хоса, аз ҷумла покизаву тоза намудани хонаву манзили зист, бахшидани гуноҳи якдигар ва монанди инҳо муқаррар шуда буданд. Таъкид гардид, ки тоҷикон бо хираду фаросати азалии худ ин ҷашни зебои табиатро бо беҳтарин расму оин ва маросимҳои наҷиб таҷлил як фарҳанги ил доданд. Ба воситаи Наврӯз мардуми тоҷик тавонист, ки тамоми ёдгориҳои илмиву адабӣ, фарҳангиву ҳунарӣ, хатту забон ва дигар суннатҳои бостонии худро бегазан нигоҳ дошта то имрӯз идома диҳад ва онро дар арсаи байналмилалӣ шоиста муаррифӣ намояд. Суруду таронаҳои ҳунармандон ба чорабинӣ шукӯҳи дигар зам намуд. Хусусияти пурқимати оини Наврӯз дар он ифода меёбад, ки решаҳои маънавии ин ҷашн аз сарчашмаҳои инсондӯстиву зиндагипарварӣ ва созандагиву ободкорӣ сарчашма мегиранд. Ба маънии дигар, фалсафаи Наврӯз мардумони оламро ба некиву ҳамдигарфаҳмӣ даъват менамояд. Наврӯз бузургтарин ҷашни мардумӣ ва ваҳдати миллӣ. Таҳти ҳамин ном дар Академияи таҳсилоти Тоҷикистон конференсияи илмии амалӣ баргузор гардид. Таъкид гардид, ки Наврӯз ва суннатҳои он барои баланд бардоштани сатҳи маърифати ҷавонон, таблиғи меҳнату зиндагии шоиста, густариши рафтору ахлоқи ҳамида, бузургтарин анъанаҳои неки ниёгон, фарҳангпарастиву худшиносӣ, ватандӯстиву ифтихори миллӣ ва пешрафту шукуфоии кишвари азизамон мусоидат мекунад. Баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар баробари эҳёи арзишҳои писандидаи Наврӯзи аҷам, донишмандони тоҷик низ дар таҳқиқи таърихи Наврӯз ва таҷлили он дар навоҳии мухталифи Тоҷикистон асарҳои муҳим эҷод карданд. Наврӯз рамзи худшиносиву худогоҳӣ. Таҳти ҳамин унвон дар Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. Чорабинӣ ба истиқболи ҷашни байналмилалии Наврӯз ташкил шуда, дар он раёсат, омӯзгорону донишҷӯён ва муҳаққиқони соҳа иштирок доштанд. Таъкид шуд, ки Наврӯз ҷашни ваҳдату ҳамбастагӣ ва худогоҳии миллӣ мебошад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар эҳёи Наврӯз ва ҷаҳонишавии он нақши муассир гузоштаанд. Бо талошҳои Пешвои миллат Наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифта, соли 2010 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид чун ҷашни ҷаҳонӣ эътироф шуд. Имрӯз Наврӯз дар Тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил гардида, ба унсури муҳими худшиносӣ, ваҳдат ва фарҳанги миллӣ табдил ёфтааст. Дар даврони истиқлоли давлатӣ анъанаҳои аслии Наврӯз эҳё шуда, ба насли нав чун рамзи тамаддун ва ҳуввияти миллӣ муаррифӣ гардиданд. Дар ҳамоиш муҳаққиқон доир ба таъриху фарҳанги Наврӯз, аҳамияти он дар ташаккули худшиносии миллӣ ва нақши ин ҷашн дар таҳкими арзишҳои миллӣ маърузаҳо ироа намуданд. Маъруза дар мавзӯи саҳми Пешвои миллат дар ҷаҳонӣ гардидани Наврӯз, Наврӯз ҷашни озодагон ва паёми сабзи рӯзгорон ва Наврӯз унсури муҳими фарҳанги тоҷикон аз ҷумлаи онҳо буд. Гуфта шуд, ки Наврӯз гувоҳи қатъӣ аз асолати миллӣ миллии тоҷикон буда, оғози корҳои нав ва тасмимҳои тозаандешиҳову тозакориҳост. Наврӯз ба миллати тоҷик иртибот дошт ва бо бузургии худ ҷаҳонӣ шуд. Наврӯз сулҳу сафоовар аст. Аҳли башар ба Наврӯз ва фарҳанги он ниёз дорад. Наврӯз қосиди сулҳ аст. Гуфта шуд, ки ҷашни Наврӯз аз эҳёи табиат, ғалабаи гармӣ бар сардӣ, баробаршавии шабу рӯз, оғози кори деҳқон ва ҳазорҳо амали неки дигар дарак дода, ҳамагонро бо некию меҳнатқаринӣ, ки баракати рӯзгор аст, даъват менамояд. Наврӯз ҷашни таърихӣ мебошад. Он нақши муҳимро дар таҳкими сулҳу субот мегузорад. Анъана ва расму оинҳои он дар худ фарҳанг ва анъанаҳои волои башариро инъикос менамояд. Саҳни Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон низ ба муносибати ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ фазои идона дошт. Омӯзгорону донишҷӯёни ҳар факултет гӯшаҳои алоҳида ташкил намуда, бо оростани хони наврӯзӣ ба ин базмгоҳ шукӯҳи дигар бахшиданд. Тантанаи наврӯзӣ бо садои карнаю сурнай ва рақсу сурури ҷавонон оғоз гардид. Дар базми наврӯзӣ дастархони идона ҳафтсину ҳафтшин бо риояи анъанаҳои миллӣ ороста шуд. Инчунин дар гӯшаи дигари базмгоҳи навста бо ҳам шеърхонӣ мекарданд. Дар саҳни донишгоҳ варзишгарон ба намудҳои гуногуни варзишӣ аз қабили гӯштингирӣ, бандкашӣ, вазнбардорӣ машғул буданд. Наврӯз чун ҷашни қадима дар омӯхтани таъриху тамаддун, расму оинҳои миллии тоҷикон нақши муассир дорад. Меҳвари аслии Наврӯзи оламафрӯз инсондӯстӣ ва ҳамоӣ, меҳру шафқат ва ҳаёти осоиштаи миллатҳои гуногуни дунё мебошад, ки мардумро ба ободонию созандагӣ ва ваҳдату якдилӣ роҳнамоӣ мекунад. Дар Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ бахшида ба ҷашни Наврӯзи оламафрӯз чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. Иброз гардид, ки Наврӯз аз ҷумлаи бузургтарин ва маҳбубтарин ҷашнҳои тоҷикон мебошад, ки аз даврони бостон ҳамчун мероси пурарзиши ниёгон то ба имрӯз расидааст. Аз сарчашмаҳои мӯътамад бармеояд, ки ҷашни Наврӯз дар заминаи андешаҳои амиқу пурвусъат ва ҷаҳонбиние бунёд шудааст, ки сабаби пойдории ҳуввияту ҳастии халқи тоҷик, расму оин ва суннату анъанаҳои миллӣ гардидааст. Яке аз суннатҳои бисёр неку шоистаи Наврӯз он аст, ки одамон ба истиқболи ин ҷашни фархунда макони зисту ашёи рӯзгор ва сару либосҳояшонро нав ё тозаву озода мегардонанд, маданияти заминдорию заминкорӣ ва боғдорию ободкориро ривоҷ мебахшанд. Бо ҷаҳонӣ шудани ҷашни Наврӯз рисолат ва нақши он дар самти густариши ҳамкорию табодули фарҳангҳо, ҳусни тафоҳуми байни миллатҳо ва таҳкими сулҳу субот дар байни халқҳои олам боз ҳам тақвият пайдо намуд. Дар қисмати охир баҳри болидарӯҳии иштирокдорон барномаи рангини консертӣ баргузор гардид. Дар қатори ҷашнҳои миллию мардумӣ ҷашни Наврӯз байни мардум мақоми хоса дорад. Наврӯз яке аз қадимтарин ҷашнҳои мардумӣ буда, таърихи беш аз 6000 сола дорад ва бо талошҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби ЮНЕСКО чун мероси фарҳангии ҷаҳон пазируфта шуд. Ин нуқта зимни баргузории чорабинии фарҳангӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз дар Донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон баён гардид. Таъкид шуд, ки баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ҳукумати мамлакат ба таъриху фарҳанг ва ҷашну маросими мардумӣ диққати ҷиддӣ дода, барои эҳёи арзишҳои миллӣ саъю талош менамояд. Дар чорабинии раёсати донишгоҳ омӯзгорон ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок намуданд. Чорабинӣ бо омодагии ҳамаҷонибаи омӯзгорону хонандагон дар сатҳи баланди тантанавӣ доир гардид. Оростани хони ҳафтсину ҳафтшин чун рамзи хоси наврӯзӣ ва ҳузури иштирокдорон бо либосҳои идона ба ҷашнгоҳ зинати хоса зам намуд. Наврӯзи оламафрӯз рӯзи наву пайки шодбошии нав ҳадя меорад. Наврӯз оғози хушрӯзию хушбахтии мардуми сарзамини биҳиштосҳои мо аст. Ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз як зумра кормандони донишгоҳ бо тӯҳфаҳои хотирмон қадрдонӣ шуданд. Дар фарҷоми чорабинӣ баҳри болидахотирии ҳозирин аз ҷониби ҳаваскорон барномаи консертӣ намоиш дода шуд. Бо мақсади дар сатҳи баланди ташкилӣ ва шаҳомати хоса таҷлил намудани ҷашни Наврӯзи оламафрӯз дар муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болоюқат дар шаҳри Душанбе чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. Дар оғоз роҳбарияти муассиса иброз доштанд, ки воқеан бо ташаббусу талошҳои сатҳи ҷаҳонии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҷашни фархундаи миллии мо Наврӯз аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ҷашни байналмилалӣ эълон гардид. Дар идомаи чорабинӣ ба як қатор омӯзгорони литсей барои фаъолияти бисёрсолаи бенуқсон дар соҳаи маориф, саҳми арзанда гузоштан дар таълиму тарбияи насли наврас, тайёр намудани кадрҳои болаёқат ва иштироки фаъолона дар ҳаёти ҷамъиятӣ бо нишони Аълочии маориф ва илми Тоҷикистон қадрдонӣ гардиданд. Сипас барномаи рангини театркунонидашуда манзури иштирокчиён карда шуд, ки тараннумгари арзишҳои ҷашни Наврӯзи оламафрӯз буд. Инчунин аз ҷониби хонандагони соҳибистеъдоди муассиса барномаи ҷолиби фарҳангӣ фароғатӣ бо пешниҳоди шеъру таронаҳои наврӯзӣ ва рақсу сурудҳои марғуб пешкаш гардид. Омӯзгорону хонандагони муассиса бо оростани дастархони идонаи наврӯзӣ, баргузории бозиҳо ва мусобиқаҳои варзишӣ, намоиши суннатҳои қадимаи аҷдодӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо як рӯҳияи баланд таҷлил намуданд. Беш аз 6000 сол муқаддам ниёгони тамаддунсози тоҷик ба суннати абадзиндае асос гузоштаанд, ки тантанаи бақои рӯзгор ва покиву озодагии рӯҳу ҷони инсон мебошад. Наврӯз, ки имрӯз бо талошҳои пайгиронаи роҳбарияти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷашни байналмилалӣ табдил ёфтааст, чун дигар вазорату идораҳо ва муассисаҳои давлатӣ, аҳли кормандони муассисаи давлатии Маркази саломатии шаҳрии рақами 15 шаҳри Душанбе ҷашни Наврӯзи байналмилалиро бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ва оростани хони наврӯзӣ таҷлил намуданд. Намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва хӯрокҳои анъанавии наврӯзӣ ҷамъомади кормандони муассисаи давлатии Маркази саломатии шаҳрии рақами 15 шаҳри Душанберо намои идона бахшида буд, ки нишони қадима будани таъриху тамаддуни миллати тоҷикро дарак медод. Маврид ба зикр аст, ки ҷашни миллӣ, ки дар давоми таърих кӯҳантарин ва пураҳамияттарин ҷашнҳои миллӣ маҳсуб меёфту меёбад, кормандону табибон бо якдиливу муттаҳидӣ ва анҷом додани амалҳои хайру савоб ҳидоят менамуд. Барномаи рангини фарҳангӣ, ки баёнгари суннатҳои неки наврӯзӣ буд, ба иштирокчиёни ин ҷашни миллӣ рӯҳу илҳоми тоза бахшид. Иштирокчиён дар ин рӯз гирди ҳам омада бо шукргузорӣ аз истиқлоли давлатӣ ва фазои орому осудаи кишвар рақсу бозӣ намуданд ва ҷашни Наврӯзро дар сатҳи хеле баланд истиқбол гирифтанд. Бахшида ба истиқболи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ чорабиниву маҳфилҳои идона дар муассисаву ташкилотҳои гуногуни мамлакат бо риояи ҳама оину анъанаҳо ва унсурҳои хосаи наврӯзӣ, ки миллати тоҷик аз давраҳои дури таърихӣ то ба имрӯз дар аснои таҷлили чунин иду ҷашнҳо риоя мекунанд, баргузор гардида истодааст. Дар доираи тантанаҳои идона бахшида ба таҷлили Наврӯзи байналмилалӣ дар Донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон чорабинии фарҳангии идона баргузор гардид. Дар чорабинӣ раёсати донишгоҳ, омӯзгорон ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок намуданд. Чорабинӣ бо омодагии ҳамаҷонибаи омӯзгорону хонандагон дар сатҳи баланди тантанавӣ доир гардид. Оростани хони ҳафтсину ҳафтчин чун рамзи хосаи наврӯзӣ ва ҳузури иштирокдорон бо либосҳои идона ба ҷашнгоҳ зинати хоса зам намуд. Зимнан таъкид гардид, ки дар замони истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи эҳё ва инкишоф додани анъана ва маросими аҷдодию миллӣ ба Наврӯз таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир мешавад. Дар гӯшаву канори мамлакат бо расму оинҳои хос Наврӯзро ҷашн мегиранд. Чунин идҳо дар заминаи ниёзҳои иҷтимоии муайян ба вуҷуд омада, дар ҷомеа нақшу вазифаи мушаххасе доранд ва аксаран унсури муҳими шуури таърихии миллатро ташкил медиҳанд. Моҳиятан идҳо ҳадафу вазифаи таъмини эҳтиёҷоти эстетикию маънавӣ, ваҳдатофаринӣ, омили ғизобахшии равонӣ ва тарбияи маънавию ахлоқиро доранд, ки дар ин маврид ҳамаи онҳо ҷавобгӯ ба ниёзҳои башарӣ ҳастанд. Наврӯз аз шукӯҳмандтарин ҷашнҳои миллист, ки бо фарорасиданаш фазои рӯзгори мардуми фарҳангпарвари мо пур аз шодмониву сурур мегардад. Имрӯз дар Маркази ҷумҳуриявии муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ чорабинии фарҳангӣ таҳти унвони «Пайки наврӯзӣ» баргузор гардид. Ки бо як шукӯҳу шаҳомат истиқбол гирифтанд. Дар чорабинӣ намояндагони Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансур, намояндагони Вазорати маориф, таълимгирандагону омӯзгорон аз шаҳру ноҳияҳои Ваҳдат, Норак, Ёвон, Рӯдакӣ ва пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе иштирок ва баромадҳо намуданд. Имрӯз мардуми ҷаҳон Тоҷикистонро ҳамчун ватани Наврӯз мешиносанд. Байналмилалӣ гардидани Наврӯз шаҳодати он аст, ки ин ҷашн барои тамоми сокинони сайёра ҷашни муқаддас ба ҳисоб меравад. Дар охири чорабинӣ баҳри болидарӯҳии иштирокдорон барномаи фарҳангӣ баргузор гардид. Имрӯз дар муассисаи давлатии гимназияи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе Наврӯзи байналмилалӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. Нахуст омӯзгорон, кормандону хонандагони муассиса ба омода кардани суманак, ки рамзи асосии Наврӯз аст, машғул гардида, дар гирди деги суманак бо хурсандиву шодкомии зиёд суруду шеърҳои наврӯзиро замзама карданд. Дар саҳни муассиса аз ҷониби омӯзгорону хонандагон хони наврӯзӣ аз қабили ҳафтсин ва ҳафтшин, гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ва хӯришҳои баҳорӣ ороста шуд. Дар раванди баргузории чорабинии фарҳангӣ хонандагони фаъоли муассиса дар васфи баҳору Наврӯз шеърҳо қироат намуда, кӯдакон бо шодии бепоён ба рақсу бозӣ пардохтанд. Зимни баргузории чорабинӣ масъулин ҳозиринро ба иди байналмилалии Наврӯз шодбош гуфта, таъкид доштанд, ки Наврӯз бо пайки хуҷастаи худ ба табиати кӯҳандиёр таровати тоза, ба хонандагон шодиву нишод ва файзу баракат, ба дили мардум армуғони умеду орзуҳои наҷиб меорад. Ба таъкиди иштирокчиёни чорабинӣ, Наврӯз бузургтарин ҷашни миллии ниёгони мо ба ҳисоб рафта, дорои таърихи ҳазорсола мебошад. Ҷашни Наврӯз пайвандари насли имрӯз бо расму оин, меҳру садоқат ва анъаноти ниёгон буда, ҳамасола дар саросари кишвар бо як шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил карда мешавад. Кормандони раёсати минтақавии гумрук дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон иди бошукӯҳи Наврӯзро бо тамоми расму русумҳои аҷдодии ниёгонамон, ки иборат аз намоиши таомҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва асбобҳои хоси мардуми Бадахшон пешвоз гирифтанд. Дар баробари калонсолон кӯдакон дар ин ҷашнгоҳи наврӯзӣ бо либосҳои идона ҷамъ шуда, ба арғунҷакбозӣ машғул гардиданд. Меҳмононро гулдухтарони раёсати гумрук дар вилоят бо дафу доира хуш истиқбол намуданд. Сипас меҳмонон нахуст аз намоишгоҳ дида намуда, ба пухту пази таомҳои миллии бадахшонӣ ва ҳунарҳои мардумие, ки ба тамошо гузошта шуда буданд, баҳои баланд доданд. Кӯдакон бо қироати шеърҳои баландпоя дар васфи баҳору Наврӯз меҳмононро ба чорабинии самимона шодбош намуданд. Имрӯз бо шарофат ва раҳнамоии роҳбари хирадманди миллат Наврӯз мақоми ҷаҳониро касб намуд. Гуфта шуд, ки иди Наврӯз маҳаки инсонгароӣ дошта, мардумро ба инсонгароӣ ва некӯкорӣ даъват менамояд. Ҳамчунин ҷавҳари таърихиву фарҳангӣ, саодату пирӯзии аҳли башар буда, инсонҳоро ба ҳамдигарфаҳмиву ҳамзистии осоишта, некӯкориву созандагӣ, дӯст доштану эҳтиёт кардани табиат ва неъматҳои он ҳидоят менамояд. Қайд гардид, ки Наврӯз як ҷашни башарист ва баҳору нав шудани сол барои тамоми мардумон яксон меояду хушҳолӣ меорад ва ба одамон табъи баланду рӯҳи тоза мебахшад. Умуман, Наврӯз ҷашнест, ки дар худ тамоми ҷанбаҳои фарҳангиву сиёсиро гирифтааст ва некӯтарин русуми башариро дар худ таҷассум намудааст. Савти суруд, шодиву нишот ва рақсу тараб ба базми идонаи гумрукчиёни вилоят таровати тозаро зам намуд. Шаҳри Бохтар макони баргузории чорабиниҳои оммавию фарҳангӣ, инчунин мусоид барои сайру гашт ва фароғати сокинону меҳмонон ба омад-омади ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ. Бохтар дорои фазои ором, суҳбаткадаҳои барҳаво дар иҳотаи гулу дарахтони рӯафзо, дар маҷмӯъ дорои тамоми шароити зарурӣ барои истироҳату фароғати сокинону меҳмонони шаҳр. Боғҳои фарҳангию фароғатии шаҳр, ки ҳамеша гулпӯш ҳастанд, дорои шароити хуби истироҳат дар ҳама фасли сол мебошанд. Инак омодагиҳо ба муносибати сазовор таҷлил намудани ҷашни Наврӯзи оламафрӯз бо имкониятҳои фарох, бо дарк ва завқи баланд. Кӯчаву роҳравҳо, боғу гулгаштҳо бо шинонидани гулҳои ороишӣ ва чароғоннамоии хиёбонҳои шаҳри Бохтар аз завқи зебоипарастии масъулин дарак медиҳад. На як боғҳо, гулгаштҳо, кӯчаву хиёбон ва инчунин биноҳои навбунёд ҳам дилрабо. Дарк аз завқи баланди зебоипарастӣ, замина ва таваҷҷӯҳи хосаи шаҳрдорӣ ба корҳои ободониву созандагӣ. Имрӯзҳо ина ба омад-омади ҷашни Наврӯз зебогӣ дар шаҳри Бохтар хело ҳам зиёд, хушрӯ ба зеб шида истодааст. Мо боварӣ комил дорем, ки ҷашни Наврӯз дар шаҳри Бохтар Дар як сатҳи баланд доир мегардад. Боғҳои фарҳангию фароғатии шаҳри Бохтар аз шумули беҳтарин маконҳои истироҳатию фароғатӣ барои сокинону меҳмонони вилоят ба шумор меравад. Ҳар нафаре ба кӯчаҳо ва маконҳои истироҳатии шаҳр ба сайру гашт мебарояд, аз бӯи муаттари гулҳои рангоранги диққатҷалбкунанда ва ҷилои илҳомбахши сабзазори он ба худ ғизои маънавӣ мегирад. Бахусус шомгоҳон сокинон аз чунин имконият бештар истифода мебаранд. Нақшаву иқдомҳои нав ба нав баҳри ободонии